ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанал мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар ватсап имои экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастад Toyota Corolla 1 бо нархи арзон, ҳастад Daewoo Leganzi рӯй кардаган, Opel Zafira 2 рӯй кардаган ҳастанд, дута Opel Astra-G 309 зур, комбайнои SK рӯй кардаган ҳастанд, Mercedes-ои сечка объёмни ва простой ва Mercedes-ои E-Class. дӯстони азиз, Toyota Axio ваз 21015 ва Opel Sedan ва дигар мошино рӯй карданд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. шумо дам агар ягон реклама бошад марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 117 сомону 50 навор ҳастад ки марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем. Компания яка бекзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳар рақамо шумо кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортан бурда мебаранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, Wi-Fi, Pi-Fi ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. таҷрибаи кори 10 сола, компания боварӣ, компания яка бекзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷӣ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз ресторан бардор, яъне ки чанд амуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз ресторан. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. марамат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G ҳастад баъдон ки дар кузифи хетчбек соли 2001 сол сӯзишвориш бошад, бензини холӣ, мотори 1.6 литри инжектор, коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мегӯяд балонош мегӯяд нав астад, хадавой мегӯяд соз, электропакет дорад, кондитсионер дорад, ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагӣ, чихолҳои нав ва нархи мошин 55 сомон астад бо муомила дорад. то қасуми холӣ мегӯяд алиш намешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қумсангир. 55 000 боз муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 19, дуюмаш рақамҳои TCL ва WhatsApp пайваст дорад. электропакет, кондитсионер, дӯстони азиз, балон нав ва хадавои кадагӣ 4 диска. мошина мегӯяд сайсениш чотка, 2001 сол, бензини холӣ. марамат кадоме ки мехарад, марамат занг занед, аз ҳамин соҳибашон маълумотҳои пурраша боз гирен. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред, навори мора бошад то охираш тамошо кунед, чунки хеле мошинои арзон дар ин видео мо қабул кардем. мегзарем ба деюми мошини фурӯшӣ, маълумот аз соҳибаш. салом алайкум дӯстони азиз, Mercedes Zaychkai бародаро. як бор дига мегӯям, Mercedes Zaychkai соли баромадаш 1996 випускаи бародаро, объём мотораш дай бародаро. як бор дига мегӯям, объём мотораш дай, 4 балони нав пачкаш задагиай бародаро. сӯзишвориш газ бензинай, коробка передачкаш механикай бародаро. ҳозир як гирдашто мехонем, мақсад шумо бибинед ки чӣ состояние дай мошин. краскаш краскаи заводское мега, родной хишай краскаш. ҳозир дурунша камера мекунем. ина дурунаш бародаро, обшикош навай бародаро, чихолҳои нав задагӣ. 4 электропакет доштаи бародаро, 4 электропакет дора, коробка передача механика, майтафони нав задагӣ. лукам дора бародаро. ина чихаре ки дидестен, лукам доштаи. мақсад мошина арзон мондагиай бародаро. мошин хеле бугӯи такси задагӣ нестай мега бародаро. чашкош ранги вагонай мега, пусидагӣ умуман надорад. ҳозир берунша камера мекунем. ина чихаре ки дидестен, мошин ҳамин состоянидай. нақша 43 000 сомон гуфтестай бародаро. 43 000 сомон мега. номерои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам бародаро. метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред бародаро. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад баъдон ки Opel Zafira 2 ҳастад ки вагонаи мошин як даст гаштаги мошина мегӯяд
ай тарафҳои Европа мега заказ кардагаан мақсад ки мошин як дастае. Зафира 2 соли бори 6 2007 сол суишвариш бензини холӣ мотор 1.6 литра коробкаш механикаи сайстани мошин мега беҳтарин мошин бен ёд мега тоза ҳуҷҷати солона дорад балон пачка кондитсионердор хадавои 100%. мошин ҳамаи намуд комфорта дорад. дӯстони азиз мошин хай мақсад ки бензини холияе такси пакси хали гаштагӣ несай мошин мегад бен ёд тоза мега худмо мегад аз тарафи Европа мега заказ карда мошин як дастае. нархи мошина мега 73 000 мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исор. рақамҳои Россия ҳастанд ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Axio ҳастае. баъдон ки соли бораи 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ объем мотори 1.5 литри экономни простой коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер электропакет монитор ҳамаи намуд комфорт дорад ва 4 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад. балонаш 70% ҳастад. дӯстони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 72 000 сомон. бо рублам наистагӣ ҳастад. мошин дар шаҳри бухтар 72 000 бо камтар муомила мешавад. промои рақамҳои соҳибшон WhatsApp ҳам дорад. кадоме токи мехарем бештар маълумота аз худашон гирен. Toyota Axio 2007 сол мошинои комфорт. бештар маълумотои пурра ва аниз аз рақамҳои поёмуда. ва дӯстони азиз шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромад дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp дорад. маромад рӯй кунем мо реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед гузоред навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае. баъдон ки сечка объёмни классик свети сафед мошинча чотка. соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин моториш 2 литра коробкаш механикаи сайстани мошин мекард чотка. мошин дискови рамашка светои сафед электропакет ҳамаи намуд комфорта дорад. ҳуҷҷата дорад балон 80% хадавои кадагӣ ва дӯстони азиз салоншам тоза кай мошинча дуруни шарда гаштагиае. нархи мошина мега 63 000 мегем бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар. якумаш рақамҳои мегафон промои кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия 02 WhatsApp дорад. сечка объёмни светои сафед классик мошинча чоткае. 63 000 бо муомила дошта маромад кадом токи мехарем бештар маълумотои пурраша аз худашон гирен. ва дӯстони азиз аз кадом маркаи мошин ба шумо мошин лозиме мақсад ки мошин хар ки бошед дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар ягон реклама дошта бошед маромад рӯй кунед сурат маълумотша мо дар видеои оянда ҳамин хер реклама карда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganze ҳастае. баъдон ки соли бори 1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин объём моториш 1.8 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад яксола ҳуҷҷат балон 80%. хоб мотор ягон расхода дорад. дӯстони азиз задагӣ пуштагӣ надорад. мега соҳибаш 4 диска ва краскашам сода салоншам тоза кай мошин дуруни шарда мегашта яъне ки шаҳри душанбеда. нархи мошина мега 15 000 мега соҳибаш бо камтар муомила мекунем. мошин дар шаҳри душанбе тарафи 46 да бо мегад муомилаш дар назди капоти мошин. газ бензин 98 сол 1.8 литр хоб мошинча мега соза. Daewoo Leganze мошин хай дар наворам маълум ки тоза кай бо хай мошина рафта аз пеш бинем ва савдо кунем. промои рақамҳои мегафони соҳибшона кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. маромад шахсоне ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки Leganzeҳои созмонӣ ба мо роҳӣ кардан мо ба шумо пешкаш кардем. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастед маромад сирошона занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз комбайни фурӯшӣ ҳастае ки комбайни SK буда ҳамин хел ном доштае. комбайни SK5 барои ғалла ҳамин хел барои хайхтон медонен. соли бори 1980 комбайна сайстани хубе ҳолати техникӣ дае. балонош мега ки 50% 60% мега соҳибаш техника мега дар ҳолати техника яъне ки техника кор мекунад 100% ҳолати корӣ дае ва қарор дорад дар ноҳияи ғарм фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. мега ҳолаташ мега соза мега мегири кор мекунӣ. комбайни SK 5 ғалатсона дар ноҳияи ғарм солиш 1980 нархаш 50 000 сомон ҳастае. хоб промои рақамҳои соҳибшудаги рақамҳои Tesla 24 соат кор мекунад. кадоми шумо дар хали комбайни ҳолати кори сайстании хуб ки лозим бошад маромад занг занед бештар маълумотша гиред. балонша мега алишна мега балон
50-60% мега ҳолати техникӣ дорад. Марамад дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поимда. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае баъдро ки Opel Astra J ҳастае ки дар кузови седан светои сафед сайстаниҳои хуб. соли 2006-1998 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошини мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер дорад, электропакета ҳолаташ хуб, мотор хуб, мошин алиш намешавад, тоқа суми холӣ ва баллонш ҳам ҳолати хуби техникаи на нав на безе, ҳолати миёна баллонош свет сафед номеру транзит. мошин тайёра барои оформид. мошин тоза, яъне ки полни мақсад транзит кардагиай. нархи мошина мега 50,000 мегем бо муомилаи хубам карда мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархи мошин 50,000 сомон, кондитсионер, электропакет, мотор хуб, баллонш ҳам ҳолати корӣ, ҳай мошин маълума созае. 50,000 сомон аст, бо муомилаи хубам дорад. марамад рақамҳои TCL соҳибшон кор мекунад 24 соат ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. бештар маълумот агар срочна бо арзон муомилаи хуб дорад. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдро ки сечкаи прайсҳои полобъёмӣ ва нархи арзон срочна. соли 2006-1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин элегантои чотка, 4 электропакет, 4 баллонаи 50%, 4 диска, моторсоз, хадавотсон азиз, салон тоза. нархи мошина мега 37,000 мегем бо арзонам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Саричашма. михел маълумото деҳаи Саричашма да шаҳри Ваҳдат да. нархи мошин 37,000 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон дасти ахираш 01, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 55 WhatsApp доранд. нархи мошина мега 37 мегем бо муомила мега дар назди капоти мошин мешавад. 96 солсон азиз, 4 электропакет, сечкаи полобъёмӣ, элегантои прастои. хоб ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумотои аниқ хоҳен агар фаҳмидан оидаи мошин фаҳмидан марама дар рақамҳои поимуда занг занед бештар маълумотша гирем. ва шумо дам агар амхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад мо реклама мекунем. марамад 885 1225 WhatsApp дора, марамад рӯй кунем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдро ки дар кузови седан бо нархи арзон срочна. соли 2006-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литри простои коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дӯстон азиз ҳолаташ хуби 100% мега соҳибуш, 4 баллон мега нав. мошин дӯстон азиз хадавои кардагӣ, хай ба дискаҳои прасои калпак, баллоншам нав, салон тоза кайне хеле светае. мошин обшим на хадоа мега соҳибуш дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 27,000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. бо ина видеошам аст, метавонен видеошам бинен. нархи мошин 27,000 бо камтар муомила мешавад, қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. рақамҳош рақамҳои TCL 24 соат кор мекунад, метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотша гирен. мошин дӯстон азиз сайстан мега ҳолати хуби техника чоткае, хеле ки дасти як одамда гаштасе, бо ин ахибош хеле зашитам доштае. ҳай мошин хай обши тоза гаштаги аст, марамад мошинчара рафта аз пешнем ва аз ҳамин якам маълумотша гирем, хоҳен қадишон савдо кунем. ина маълумотош дар рӯи экран, рақамош дар поини видео, бештар маълумотша гирен. ва аз шумо хоҳиш ки ба хотири меҳнатои мо лайкиро фаромӯш накунед, гузоред наворро то охираш тамошо кунед, имконат бошад силкаи навори моро падилшаш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 аст ки мошинои советски молодежни срочна. соли 2006-2002 сол сӯзишвориш бензини холӣ, моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 5 моҳи дигар мондагӣ дӯстони азиз. мошин хай мотор инжек, баллон ҳолати корӣ, хай мошинча соза мегад, сайстениш омода мегад бинен. нархи мошина мега 15,000 мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. дӯстон азиз муомилаш дар назди капоти мошин. хоб промои рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои Россия аст кор мекунад ва дар рақамҳошон мақсад ки WhatsApp ҳам доранд. промои рақамҳои Россия ҳам кор мекунад, ҳам WhatsApp доранд. мошин дар ноҳияи Қумсангир 15,000 сомон аст, 2002 сол мошинои советски ВАЗ 21015. дар комментария бисёр хоҳиш кардан ки амхали мошино бисёр шавад, ина ба мо роӣ кардан, мо пешкаш то кардем, ина бо видеошам ҳаст. мошинча хай молодежа чотка, ина бо бинед ки чӣ хел мақсад ки фасон кардагай мошин чотка.
дар наворам маълум аст ки мошин тозак аст. خب برام زنگ زدیم 15000 است با معامله داشته بیشتر معلومات از خودش دوستان عزیز در رقمش زنگ زدید در واتساپ شو نویسین خودشون سودا کنین ماشین میگه با تراتورای شهر بخترام میگه میاره میگه کسی در کوبش میگه تراتور بخترام میاریم میگذاریم بعد 12 ماشین فروشی تویوتا کرولا یک است بعد که سروشنای با نرخ ارزان یوروپیکا سال پریشش 2007 سال سویچ گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка автомат ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره یوروپا اکران اندروید میگه دوستان عزیز ابگریف سیدی دوستان عزیز و یک ساله حجت اکیلومتر نو ماشین میگه 19 چه خول بخول داره فقط که خیلی خیلی سویتش کمتر خیلی سویتوی مقصد که دیگه خیلی اگر معقولتون باشه همین سویتش نرخش ارزانه نرخ ماشین میگه 53000 میگه با خیلی معاملش اختار میکنه و ماشین عین حال قرار دارد در شهر دوشنبه در گازا داشته 53000 دوستان عزیز علیشه تو قسمی خولی و التماس میگه فقط خریداری انیق میگه زنگ زنم پراموی رقمای مگافونی صاحب شونه کدام شما اگر خریداری انیق باشین مرا زنگ زنید بیشتر معلومات بگیرین این بود نوار امروزی ما تو ویدیو